ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. дар ягон ҷо нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. яке аз варзигарони ҷавон ва машҳури тоҷик Абдусамад Сангов, ки рекорди 18-4 дора, метавонад карьераи касбии худро ба анҷом расонад. оиди ичи сомонаи варзиши Big Punches дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод, ки дар он ҷо чунин навишта шудааст: айни замон камбудии ман ин гӯши ман аст, ки қариб дар ҳар як омодагӣ гӯши ман чок мешавад. маҳз ана ҳамин чиз сабаб шуд, ки ман чунин муддати тӯлонӣ баромад карда натавонистум. ба наздикӣ бояд ки ҷарроҳӣ кунем ва агар иншааллоҳ ҳамаи кор хуб шавад, пас шуморо боз ба монанди пешина бо баромадҳои худ шод мекунам. ташаккур ки менависем ва ғамхорӣ мекунем, гуфтааст Сангов. дӯстон, албатта ки ин хабари на он қадар хуб аст, аммо бояд гуфт ки ҳама чиз дар дасти Аллоҳ аст ва мо дуо мекунем ки мушкилиҳои бародари моро осон кунад ва ҷарроҳии ӯ хуб гузарад. ба Абдусамад боша муваффақият ва барор хоҳонем ва албатта ки баромадҳои ӯро бесаброна интизор хоҳем шуд. мурдара ба калам мегирем, бой додана не, так что то хадраи хуни охирам беҷангем иншааллоҳ. яке аз варзигарони машҳури вазни 61 килограмми UFC Зубайра Тухугов аз бозгашти худ хабар дод. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ навишт, ки бо UFC шартномаи нав баст ва визаи худро омода карда истодааст ва умедвор аст ки то моҳи Рамазон муҳориба мегзаронад. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин хабар барои мухлисони Тухугов хабари беҳтарин аст, чунки акнун аниқ шуд, ки Зубайра карьераи худро дар ташкилоти UFC идома медиҳад. хотиррасон мекунем, ки Зубайра Тухугов рекорди 25 дорад ва ӯ муҳорибаи охирони худро дар турнири UFC 267 зидди Рикардо Рамос гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Хорхе Масвидал оиди муҳорибааш зидди дӯсти пешинааш ва душмани ҳозирааш Колби Ковингтон фикроша баён кард. биён суханҳои Масвидалро гӯш мекунем. ҳамаи ин вақт ман дар зал набудам, аммо ҳама вақт тамрин мекардам ва ана муҳорибаро эълон карданд, аммо бошум дар формаи даркорӣ қарор дорам. рафтем, ман тайёрам, ман чеҳраи ӯро мешиканам. барои ҳама суханҳои гуфтагиаш мебинем ки чӣ гап мешавад вақте ки мо ба қафас медароем. фикр мекунем ки ин шахс ба ягон кас маъқул нест. шахсе ки оиди занҳои ҳамдастаҳои пешинаи худ гап мезанад, ба кӣ маъқул шуда метавонад? ту бо ӯ меҷангӣ ё бо зани ӯ? ӯ дар зиндагии худ роҳгум задааст. ӯ дар ҳақиқат роҳи зиндагии худро гум кардааст, аммо ман ӯро мешиканам, гуфтааст Масвидал. хотиррасон мекунем, ки Хорхе Масвидал, Колби Ковингтон ва Дастин Порье якҷоя тамрин мекарданд ва чанд муддат пеш Ковингтон оиди ҳамсари Дастин Порье суханҳои қабеҳ зада буд ва Масвидал ана ҳамин чизро дар назар дошт. ҳамчунин ногуфта намонад, ки муҳорибаи Колби Ковингтон ва Хорхе Масвидал рӯзи 5 март дар турнири UFC 272 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. бисёри одамо ва ҳатто букмекерҳо ба ғалабаи Колби боварӣ доранд. ҳамчунин Дана Вайт ӯ дар ин бора чунин гуфтааст: ман ҳайрон нестам, ки онҳо ба ғалабаи Ковингтон боварӣ доранд, чунки ин шахс ҷангвари хеле сахт аст. агар ки камару устман вуҷуд намедошт, пас Колби Ковингтон чемпиони ин вазн мебуд, гуфтааст Вайт. дӯстон, худи шумо ба ғалабаи кӣ боварӣ доред? Масвидал ё Ковингтон? метавонед фикротонро нависен. президенти UFC Дана Вайт номи 3 ҷанговареро номбар кард, ки ба фикри ӯ бузургтарин ҷанговарон дар таърихи муҳорибаҳои омехта ба ҳисоб мераванд. марҳамат суханҳои Вайт: ман бояд номи Андерсон Силва, Ҷорҷ Сен-Пьер ва Ҷон Ҷонсро номбар кунам. ба онҳо хеле наздик шуда истодааст Камару Усман, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Вайт аз ӯ пурсиданд, ки барои чӣ Ҳабиб дар ин рӯйхат нест ва Дана Вайт чунин ҷавоб дод: бале, ман Ҷон Ҷонс, Ҷорҷ Сен-Пьер, Камару Усман ва Андерсон Силваро интихоб кардам. масалан, Андерсон Силва аз Ҳабиб дида кори зиёдтар кардааст.
ӯ дар он ҷо муддати зиёдтар қарор дошт. аз рақибон бартарӣ доштани ҳабиб аҷоиб буд, аммо ин давраҳои гуногун бо сад ва малакаҳои гуногун буданд, илова кард Вайт. дӯстон, ба фикри худи шумо чӣ? рӯйхати се ҷангвари бузургтарин дар таърихи муҳорибаҳои омехтаи шумо кист? метавонед дар комментаре нависен. дар канал обуна шавен то бо зид хонободу сарбаланд бошед.